салому алайкум дӯстони азиз, бозам зуҳур ҳастам бо шумо. Мехоҳам як фокси нав нишон бидиҳам дӯстони азиз. Дар ин бора фикру ақидаҳои худро нависед. Иншоалло видеои ояндада ҳамина сиша барои шумо нишон медиҳем. дӯстони азиз, картаро мегирем. акнун дӯстони азиз, дар дасти ман як карта монд. ман мехоҳам ҳамин картара дар ҳаво қарор бутам. тамошо кунед дӯстони азиз, аллакай картаи мо дар ҳаво қарор гирифт. ягон чиз нест. дар ин бора чӣ фикру ақидаҳо доред дӯстон, нависед. иншоалло ки видеои ояндада ҳамира сирша барои шумо нишон медиҳем. дӯстон кунед карта, мекушоем картаро, дилхоҳ картаро интихоб мекунем. дӯстони азиз, бигзор ҳамин боша картаи мо. картаро дар мобайн мемонем дӯстон. картаи мо дар мобайнай. картара ай поён мегирем дӯстони азиз. бозам дар мобайн мемонем дӯстон. баҷошам мебарем. боз ай боло мегирем. мемонем дар мобайн. опа бурдем. боз ай поён мегирем дӯстони азиз. дар боло мемонем. картаи мо аллакай гум шуд.